ҳаматон ба салому алейкум дӯстони азиз. имрӯз камтар бошад ҳам як нарху навоҳое мефаҳмем, пешкаши шумоён мегардонем. имрӯз 2 июли 2023 курс 1000 рубл 122 сомон шудаги. хай дӯстони азиз, яктамин реклама мебинем, баъд нарху навоҳоя бо диққат тамошо мекунем. гузаштани граница Москва, Московский област, Санкт-Петербург, Қозоқистон зиёда аз 5-6 мошин доранд. ронандагон зиёда аз 10 сол стаҷи корӣ доранд. 24 соат дар хизмати шумо ҳастанд. кадом рӯзе хоҳед шуморо бурда аз граница гузаронда меоянд. номерҳояшон дар рӯи экран скриншот карда гиред ё дар ватсапҳояшон нависед. нархи гӯшти мефаҳмем ки чанд пул шуда истодааст. гӯшти гова 1 килош 70 сомон ва инчунин фарш 1 килош 40 сомон. гӯшти гӯстфан 1 килош 85 сомон. нархҳои думбаша хай ҳозир гуфта мегузарам. нархи думба 100 сомонӣ. ин буд нарху наво дар шаҳри Конибодон.